пирамард телефони мобилиашро мегирад ва ба назди устои телефони мобилӣ меравад ва мегӯяд: писарам, ана ҳамин телефони мобилӣ вайрон шудааст. Инро як бор аз назар мегузаронӣ? Устои телефони мобилӣ телефонро аз назди пирамард мегирад ва назар мекунад, ки телефони мобилӣ вайрон нашудааст. ва ба пирамард мегӯяд: бобоҷон, телефони мобилии шумо вайрон нашудааст ку? дар ин лаҳза аз чашмони пирамард ашк ҷоро мешавад ва мегӯяд: агар телефони ман вайрон нашуда бошад, пас барои чӣ фарзандони ман дер боз ба ман занг